салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экран ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародари азиз, наворда якчандта мошинҳои арзони соз ифтагем. хоҳиш мекунем ки дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. Якум мошини фурӯши мо бародаро Mercedes Benz ҳастед, солаш 86 сол, сӯзишвориш дизел, кузов седан, объем 1.9, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро радной краскашай, мотор коробка ходовиш 100%, задагӣ пустагӣ, сварка кардаги бародаро надора. мошин на ходу ҷошро заводид мешавад, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, бародар дар сум дар кор аст, сарошна арзон мефурӯшаш, нарша 20 000 сомон мега. айноми канали мо гап занем, бо камтар савдош мекунад бародаро. касоне харидор ҳастед, рақами рӯи экран дар занг занед, маълумоти пурратар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбати бародаро Daewoo Nexi ҳастед, солаш 95 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро мотор коробка ходовиш 100%, нав мотор кардагия, мотораш мотори Astraji, 4 баллони нав дора, ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагия. мошин камтар кор дорад бародаро, чӣ хеле ки дар навор мебинед, нами дараш камтар краскаш хестагия. тамом, дига ягон кори зиёдӣ надорад, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 11500 мега. бародаро мошина бениҳоят арзон мега. харидор боша, илтимос мега беҳтар занг назанед. мошин хари аниқ боша, рақами рӯи экранада занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин боша бародаро Duty аст, Vectra B, солаш 96, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро газу бензин кор мекунад, мотор коробка ходовиш созай, 2 моҳ ҳуҷҷат дора, ягон камбудӣ мега надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 27 мега. ягон мошин хари аниқ бошад, биё аз пеш мошина бина, ҳай кунад, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқтара ба даст овардан, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошини мо бародаро Opel Vectra A, солаш 95 сол, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ созай. мошина соҳибаш мега бародаро 100% гаштаи судай, на ходвай ҷошта заводид мешавад. ягон мошин хари аниқ бошад, биё мега аз пеш миён, бо савдо мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 24 мега. харидори аниқ бошад, савдоам дора бародаро, варианти алиширам ҳастай. ягон мошин хар бошад ё ки мошини алишир дошта бошед, рақами рӯи экранда занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. мошини навбатӣ бародаро Toyota RAV4, солаш 2005, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсални, объем 2, коробкаш автомат, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле ки мебинем, мошин бародаро состоянияш ҳамихелай, мотор коробка ходовишам созай, краскаш тоза, сарапина надора, баллоношам ҳолати хубда қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 60 000 сомон мега бародаро.
ягон мошин харид соз боша мега арзонша мекунем. Варианти алишра мега ҳаста ки ба ягон Opel ё ки Mercedes қасди мега алиш мекунем болои сум бития. Бародарам хе мошини алиши дошта боше марҳамат дар рақамҳои рӯи экран занг зане вариантҳоро пешниҳод кунед. ВАЗ 2107 соли 2003 сӯзишвориш танҳо бензин кузов седан объем 1.6 коробкаш механик ҳолаташ хубай бародаро. Мошин хеле ки дар наворо мебинед бародаро камтар краскаш баъзе ҷош паридагай. Хулоса меличовка камтар кор дорад, дигар ягон камбудӣ надора. Хаддавои мотор ҳамаш 100% 10 моҳ танировка дора. Задни камера дора бародаро. 4 та баллони нав састани мошин 100% нахаду ҷошта заводӣ мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Наша 11500 мега бо савдо дора. کسانی خریدار هستید رقم روی اکران مراجعه کنید معلومات پرتر از صاحب ماشین دسترس کنید. این بود یک چند تا ماشینی که ما دسترس کردیم و پیشکشی شما گردانیدیم. شما را میخوایم ماشین خانه زمین کوارتیر چه برای فروختن یا که رکلام داشته باشید در نمره ایمو واتساپ ایمو صورت و معلوماتش رو روان کنید. در ویدیو آینده حتما رکلامش میکنیم. و برادران کانال مهمون هستید حتما ابونه شوید چون که همه روز از نوارهای نو با خبر شوید. رحمت برادر برای دستگیری برای لایک و ابونه شدنتون از دستگیری هر یک شما میندار هستیم. دستگیری شما پیشروی ما است. خیر تا نوارهای آینده.